Як ханда куне гул. То багалам хеле наханде занак. О ранги мардак ханда наку. Ту ҷинси латифӣ. Ҳай? Майлх. Маҳин ханда кадан дар кор. Як ханда куне гул. Мегӯй ма заргӯш хайда. Хеле не охи. Хушрӯак. Майлх. Як ханда куне гул. Аҷону васи. Ана охи хандан дар кор. Як ханда куне гул лабу дандоната садқа. Эй ғунча даҳон зираи дандоната садқа. Як ханда куне гул, як ханда куне гул. Охи инами хандаҳои ту, инами лабои ту маро мафтун карда ки пома дароз кунам ту массаж кунӣ занакҷон. Э, ҷигарота садқа охи. Эй тоба. Ранги ҳами очат механдаӣ. Ту чӣ ра фаҳмидаӣ бо хандесӣ? Охи ай дароз дуромдум, гуфтем ки як ханда куне гул, барои ҳамн ханди ханди дуромдум умдум. Ота, муаллимамон гуфта ки ҳами зивашка ай мардак чӣ фарқ дора? Ҳами си тилбу будем, ягон думон надонистем. Барои ҳамо ай шумо пурсидум. О ма ай куҷо медонам ки жвачка ай мардак чӣ фарқ дора? Ҳами очат бисёр жвачка мехоҳад. Инам очата савол бутаи хелеро. Мара фақат бугӯ аё терминатор кия, Ҷеки Чан кия, мара саволро бугум то охи. Оча, ҳами мардак ай зивашка чӣ фарқ дора? Мардак ай жвачка чӣ фарқ дора? Ҳо. Оли гӯш ки бача. Жвачкара дар вақти пулдорӣ инта такада мехоҳӣ. Рост. Ина мардака дар вақти бепулӣ мехоҳӣ. Ай пушти хонатон мара нигоҳ мекунӣ, мара садо мекунӣ, мара кидат мекунӣ, эматра кидат намекунам. На-на-на-на-на-на. Э ҳами ҳамсоя охи ҳами чӯчақса намегире ҳам қади раҳ бари дар як ҷои дига мони меёр дар ҳам пушт қади раҳ холӣ мекунед ҳами ҳезмотона. Акай синада салом. Ва алайкум ассалом. Акай синада гиҷо омадести? Ҳой нами аробам вайрон шида буд, чарх балонаш кафида буд. Рафтум ҳам да балон харидум омадум. Пул надорум, пул надорум, о балон харидӣ ку? Дар ҳақиқат пул надорум оман иҷаҷон. О чӣ хел пул надорӣ ки бия балон якадон пул харидӣ? Аробама фурӯхтум, ҷожа балон харидум. Маро! Ки хӯрда ин тухми мурға? Ки хӯрда тухма? Тухми мара ки хӯрд? Ту хӯрдӣ? Чӣ нахӯрдӣ тухми мара? Кани очам ку? Ту хӯрдӣ тухма? Ана ки ман чӣ мехӯрам охи саҳарӣ? Очам хӯрда? Ту хӯрдӣ? Кай хӯрдӣ? Чӣ нахӯрдӣ? Барои чӣ хӯрдӣ охи? Ё ба ман чӣ мехӯрам охи? Ина дига тухм намекунам, якта мекунам та 2 ҳафта якта мекунам. Ин хурӯзаи чие? Бира ки бипар, бира. Очам ку? Бозор да? Не, Кай рафт? дар хони бобо. Дар хони бобо? Кай мир, кай рафта? Кай мея? Намесам. Намеёзи? Бугу биё охи дар қад ки рафта? Хиз тоқа? Тоқа. А худ хӯрдӣ? Чӣ хӯрдӣ? Ту хӯрдӣ? А. Чанд та хӯрдӣ? Якта. Якта хӯрдӣ. Ини мара ту хӯрдӣ охи. Ира ки дод? Чира? Ира ки дод? Ки гирифтӣ ра? Я ҳамсоя гирифтӣ? Зур гирифтӣ неки, ҳа? Ку мо бимонам чӣ хеле мешавем? Ина харгӯш буда. Ҳа? Зур буда неки, ин харгӯш буда, я? Ҳу ма харгӯшо бро мегон чӣ бутим, ҳа? Кани ки очам гуфтӣ хони момам рафта ки. Биё, биё. Хона да ҳеч ка неста. Занаш чӣ? Зан ба хони очаш роҳӣ кардагиё. Очаш роҳӣ кардагӣ? Вайё. Яки наёя бо. Э, ту чо мекунӣ? Вай ирӯз намебия, пага мебия. Вайё, рафтем рафтем, пеш ту. багажник. Даст ба қаб, даст ба қаб рафтем. Тез кун. Алло. Так ҷое отам? Надидиша? Не, дидамаш. Э. Э! Ин отам. Ку? Он омадаи сар қати ки вай? Э, аз ана кай қати? Пис, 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 пис. Бе ки вай мара бинам мегирифтам. Рафта? Не, оли. Рафта ки. Э, э. Оли би вай аз ана ки дига қати отам оли бим. Нигоҳ ки чӣ хелиш мегӯ. Ё, чама дур дида. Ин хавша мекалози бесак ма брав. Ҷон, анаи хонаи ман. Марҳамат, то саҳар дар ихтиёри ту. Биё. Биё, биё. Марҳамат, хона. Ту кӣ? Ту ки дар хонаи мо чӣ кор мекунӣ ту ки? Иттилоъ? Чӣ? Ҳичи, ота? Э! Мо ба ҷой шидаи, ҳала ман тура гав мезанам ку, ҳоли гав мезанам ку. Гӯшпоротам тиллои? Э, ота! Э! И ба ҷой шидаи, ма ҳоли очама гав мезанам. Исфандиёр? И ба ҷой шидаи. Исфандиёр. И ба ҷой шидаи дар ҳамуҷе. Тиллои. Э, ота! И ба ҷой шидаи. Исфандиёр буро қапида биё. Раҳмат. Иким. Аки ягира бозӣ кида. Ана бачаҷони ма, и 50 сумара бигиру очада гап назан. Бира, ака, ай қафои бозӣ. Бира, бира. И хам ковтами сахте буди ки негем хитамами. Чӣ ба? Дина ҳамиҷа очам я мана ки бегона қити буд, я 100 сума дод. Телефони фурӯшӣ дорем Samsung A31 128 гигабайка. Чи ҳам дора, бо флешкарт ҳам дора. Марҳамат, биёен, ака. Ака, намехаред телефони Samsung A31? Салом алейкум, ака. Салом алейкум. Хуби, тинҷи, саломатиёт хуб аст? Раҳмат, ака. Куя бор бинам телефонта. Ин, ака. И чанд пул мегӯӣ телефонта? И 3000 сомон, ака. Чанд? 3000 сомон. Э, ака, навш дар магазин 2000 сомона. Э, ҳамиам навай, ака. Хай, медонам, нава ё ки, хай, охи коробка ҳамаш қати 2000 сомона дар магазин. Ака, гуфтум ку, 2000 намеша, 3000. Э, мардак, э, мо рафтем магазин, да пачкаш 2000 сомона. Чи ҷа мегири рафтем? Э, хай, биё, ҳами агар ки чӣ боша, ҳамира мегирем, фарқ надорам, ки ма телефон харам дар ҳақиқат. Охи, биё, ҳамира 2000 да бите бигирем, ака. Иси, ака, бирай дими кору чав, гуфтум намеша, ака, 3000. Бирин, айдими кортон шин. Ҳолиам сари вақта, ака. Сари вақта, вақта хи, фарқ надора, пурай одам мехӯри дигӣ. Ҳамиам навай, ина документҳои дар сумкай. Э, ака, охай, ҳамира ҳамин нав салафан печа дар ҳамин мағоза, дар ҳамин магазин 2000 сомон мефурӯшанд. Ту чӣ ба 3000 мефурӯшиша? Охи, ака, мада пул дар кора.